Mercedes-Benz соли барориш 2009 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Пакет дӯстон. Мошин вагонни. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, сиденьяш лифт, ойначааш электроника, коробкаш автомат, дута сиденьяи пеш обогрев сиденье, ман инҷа центр замок, ман ин люкош полный ба таври автоматикӣ кушода пӯшта мешавад дӯстони азиз. Ҳама наворотҳош ҳаст. Пробегаш 165 000 километр пробег. Мультирӯл, рӯлошам лифт дӯстон. Полный наворот. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Боз инҷа люкам дорад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 3.5, сӯзишвориш бензин. Расход 12 литр ва 100 километр мегардад дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 150 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 818 13 00. BMW соли барориш 2011 дӯстони азиз. Мошин вагонни, 4 парроник, музлиман 4 парроник дӯстон. Ин оинаҳои сиёҳ шиша. Ин намуд аз қафои мошин. Қафошанем 4 парроникҳои қафо. Дохили салон 4 электропакет, оиначааш электроника, коробкаш автомат, ин ду сиденьяҳои пеш обогрев сиденье, мультирӯл, рӯлош лифт, ҳама наворотҳои ин замона. Пробегаш 225 000 километр пробег. Сиденьяш кожаный, ҳам сиденья лифт дӯстони азиз. Чорный кожа. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Мотор 2, сӯзишвориш дизел. Расход чанд тако? Расходаш 6 литр ва 100 километр мегардад дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 115 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 11 32 20 00. Зафира Б соли барориш 2006. Ман ин намуди бермаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ин оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат дӯстон, дута сиденьяҳои пеш обогрев сиденье, инҷа центр замок, режими спорташ ҳаст, CD плеер, ҳама навороташ ҳаст. Мультирӯл, рӯлош лифт, пробегаш 148 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин чӣ хеле ки дидаи созед, бомош панорама. Мотор 2.2, сӯзишвориш бензин. Ман ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. Нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 604 00 82. Lexus RX 400 соли барориш 2007. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, типтроник, инҷа CD плеер дорад, монитор, борташ компютер, мултирол, рӯлош лифт. Пробегаш чанд ако? Калиташ нестми? Ту нишон медиҳад ки топди. Пробегаш 149 000 километр пробег, дӯстон. Ки зиёдам гаштагиш не. Ёдовар мешим, сиденьёш лифт. Ҳа? Гибрид, гибрид буда. Ин пушташам кушоид ямо. Ман ҳолати салони қафои мошин. Сиденьёш кожаный бо аввали сиденьё рӯйкашҳои замону кишидагӣ, инҷа люкам дорад. Мотор 4, дӯстони азиз, сӯзишвориш бензин. Расходаш кам, экономичный, чунки моторош гибрид мана. Гибрид драйв. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 130 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 909 94 44. Honda CR-V соли барориш 2008. Мани намуди бернаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, ин дутта монитораша, сиденьяҳои дутта пешаша обогрев сиденья, мултирол, рӯлош лифт, сиденьяҳошам лифт, дӯстони азиз, кожаный. Боз инҷа люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.4, дӯстони азиз, 4 ВД мана. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 125 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 41 10. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.